Танҳоям, ман хеле хастаам. Эҳ, Худоҷон, маро бобати ҳамааш бубахш, бобати ин шакҳое, ки дорам ва гумон мекунам танҳоям, вале дар асл ту бо манӣ, бобати гиряҳое, ки барои ту набуданд, бобати шикоятҳое, ки дар ҳар сахтиям кардам, модоме ки ҳамааш имтиҳон буд, бобати касҳое, ки аз ман гирифтӣ ва домангират шудам, дар ҳоле ки барои хубиям буданд, бобати ашкҳое, ки рехтам дар роҳи касоне, ки тақдирам набуд, бобати ғамҳои сӯзон, бобати сабрҳои кам, қалбҳои шикаставу умедҳои баста. Маро бубахш, ки гоҳе фаромӯш кардам шукр гӯям. Маро бубахш, ки дар авҷи шодиҳоям аз ту дур шудаму фақат дар ғамҳоям пешат уфтодам. Маро бубахш, агар дилеро шикаста бошам, агар ашкеро резонда бошам, агар умедҳоеро нобуд карда бошам, агар ҳарфи сахту садо баланд карда бошам. Маро бубахш, ки аз бандаҳоят интизорӣ доштам. Бубахш, ки илтимос кардаму аз онҳо умед доштам. Медонам, ту маро бесабаб наофаридӣ. Хостӣ боқувватам кунӣ, хостӣ имтиҳонам кунӣ, хостӣ чеҳраи инсонҳоро нишонам бидиҳӣ, хостӣ дуоҳоям бештару садои гиряҳоям ба даргоҳат баландтар шавад. Ту маро офаридӣ шояд дар ҷавоби дуои яке, шояд барои иҷрои орзуи яке, шояд барои оромиши як диле. Вале бубахш, ки натавонистам оромиши касе бошам, натавонистам равшании роҳи торики яке шавам. Худоё, барои ҳамааш узр мехоҳам. Аз ин ба баъд мехоҳам зиндагӣ кунам на барои худам, барои ризояти ту ва барои пазируфти тақдире, ки ту бо зебогӣ навиштиаш. Сипос, ки ҳамеша гӯшам мекунӣ, ҳатто агар дод ҳам занам, ҳатто агар ҳарф ҳам назанам, ҳатто агар шод бошам ё ғамгин, ҳатто агар аз дардҳоям такрор ба такрор пешат қисса кунам. Ту дар рӯям намекашӣ, намегӯӣ садоят баланд буд, намегӯӣ чаро хомӯшӣ, намегӯӣ бас кун, ҳарфҳоят такрориянд, намегӯӣ зебо сухан кун. Фақат гӯшам мекунӣ, ҳатто сукутро ва ҳатто фарёдро. Худоё, барои ҳамааш маро бубахш.